Думани замини падарон. қисми дуюм, боби 11. аз пагоҳӣ дар даҳони ҳама калимаи сайл буд. имрӯз ид, имрӯз сайл мегуфтанду хурду калон ба якдигар. ҳама бо як ташвиши шодиовар давоғеҷ мекарданд. алалхусус бачаҳо бо шавқу шодӣ ба ҳар тараф метохтанд ва ҳамдигар хабари сайлро мебурданд. зокирҷони чаҳорсола, ки дар пои мӯзачаи нав ва дар танаш ҷомаи нави алоча пӯшида буд, ва духтарчаи ҳамсоя Олия мағрурона мегуфт: ман қатъи отаам ба сайл меравам. Ман ҳам ба сайл меравам, ҷавоб дод Олия. Не, ту намеравӣ, гуфт Зокирҷон ва забонашро бароварда духтарчаро масхара мекард. Меравам. Олия низ ба Зокирҷон забонашро нишон дода гурехт. ба болои ҳамаи ин моҷаро амаки Ҷамолбек пайдо шуда бачаҳоро аз ҳам ҷудо карду сабаби ҷангашонро пурсид. Ота, Олияро ба сайл намебарем, қатъӣ талаб кард Зокирҷон аз падараш. Духтарча бошад, мераванд, ман ҳам меравам, гуфта дод мезад. амаки Ҷамолбек ба кори бачаҳо хандиду баъд Зокирҷонро насиҳат карда гуфт: не, писарам, гапи ту нодуруст. Олияро ҳам ба сайл мебарем. Агар ҳама ба сайл нараванд, сайл намешавад. Зокирҷон ночор розӣ шуд, ки Олияро низ ба сайл баранд. амаки Ҷамолбек кукулҳои духтарчаро бо навозиш сила карда ваъда дод, ки ҳардуяшонро худаш дар пеши ароба шинонида мебарад. пас бачаҳоро бо ҳам оштӣ кунонида яксумӣ харҷӣ дод, ки ба сайл рафта қанд харанд. духтарчаву писарча шодикунон ба сӯи ароба давида рафтанд. он ҷо падари Олия, Идрис, ҳардуяшонро як бардошта ба пеши ароба шинонид. дар назди ароба аллакай зану марди бисёре ҷамъ омада буданд. янгаи зеварой доира мезад ва ҷавоне шох партофта рақс мекард. Нусратхуҷа, ки имрӯз чакманашро партофта ҷомаи беқасаби олиҷаноб пӯшида буд, болои асп бо виқор нишаста ва як даст байрақи сурхи пӯпакдорро дошта меистод. ӯ мунтазири ҷамъ шудани мардум буд. гирди диловарро муҳоҷирони навомада печонида гирифта буданд ва ҳар кадом сабаби сайли имрӯза дур ё наздик будани сайлгоҳ, кай рафтану кай баргаштан ва боз бисёр чизҳои дигарро мепурсиданд. лекин худи диловар низ зиёда аз он чӣ, ки ба вай Нусратхуҷа гуфта буд, чизе намедонист ва на ба ҳама саволҳо ҷавоб дода метавонист. Нусратхуҷа дина ба вай ҳамин қадар гуфт, ки хайрият ба сайлу интихобот расида омадед. пагоҳ дар участкаи октябр интихоботи шӯрои ҷамоати нав барпо мегардад ва ба ҳамин муносибат сайли калон мешавад. диловар ба саволҳои муҳоҷирон ҷавоб медоду, вале чашмонаш ба сӯи қамишкапаи худаш духта шуда буд. ҳеҷ не, ки аз он ҷо адолат барояд. вай, ки дирӯз аз диловар ранҷида буд, имрӯз қасдан ман ба сайл намеравам гуфт. бинобар ин аз пагоҳӣ таби диловар нохуш буд. ӯ аз янгаи Хайригул хоҳиш кард, ки рафта ба адолат гап занаду либосҳояшро пӯшонад. янгаи Хайригул ҳам ба капа ба назди адолат даромаду дигар набаромад. диловар пай мебурд, ки адолат якраҳагӣ карда гапи очаашро низ намегирад. Нусратхуҷа аз сабаби дар байни занон набудани ба дер кардани адолату янгаи Хайригул дилтанг шуда, амаки Ҷамолбекро фиристод, ки рафта зану духтарашро гирифта биёяд. амаки Ҷамолбек занашро аз хона наёфта, зуд ба сӯи капаи диловар рафт. очаи адолат ҳамин ҷоӣ? Пурсид ӯ дар назди даромадгоҳи капа. ҳа, ҳозир, садо дод янгаи Хайригул аз дарун. бароед акнун, амр дод амаки Ҷамолбек. ҳама ба шумо нигаронанд. хуб, ҳозир, гуфт янгаи Хайригул, ки духтарашро ҳадаҳа мекард. тез бош, айб шуд, худи отат омадааст. амаки Ҷамолбек якдам хомӯш дар назди капа истоду баъд ба сӯи ароба равон шуд.
фурсате пас аз даруни капа аввал янгаи Хайригул, ки дар сайр рӯймоли дока дошт ва баъд Адолат баромад. вай дар сараш рӯймоли сурхи шоҳӣ дошт, ки дар офтоб чун гулхан метофт ва шӯълаи он чашми бинандаро хира мекард. диловар як нафаси ором гирифт. Нусратхоҷа дар болои асп як ларзида печутоб хурду дилаш таҳ кашида нафасаш тангӣ мекард. зеварой ин ҳолати шавҳарашро баръало ҳис намуда, доиразаниро бас карду доираро ба болои ароба партофт. амаки Ҷамолбек ба занҳо рӯй оварда, хайр канӣ ба ароба бароетон гуфт. занҳо аз дасти ҳамдигар дошта ва ҳамдигарро кашида ба болои ароба баромада буданд, ки Нусратхоҷа байрақро дароз кард. ин ҳам аз они шумоён, гуфт ӯ. янгаи Хайригул байрақро аз дасти вай гирифта ба зеварой доданӣ шуд. байрақ акнун аз они ҷавонтарҳо дия, гуфт зеварой ба сӯи Адолат як нигоҳи маънидорона партофта ва худаш аз ин гапи ночаспону алами ниҳониаш шармида сурху сафед шуд. ана ба ман диҳед. Малика ба хурӯш омада аз чӯби байрақ дудаста маҳкам дошта онро баланд бардошт. чаро садои доира намебарояд? Ба занаш эрод гирифт Нусратхоҷа. дастам аз доиразанӣ дард кард, бо қаҳр ҷавоб дод зеварой. мондагиаш дар тӯи писаратон. ин пичинги сахт ва таънаи безурӯятиаш ба Нусратхоҷа тир бар ин расида, аз мобайни дилаш чок карда гузашта бошад ҳам, ӯ дандон ба дандон монда тоқат карду худро ба нофаҳмӣ зада, набошад доираро ба Шакаргул деҳ, гуфт. Шакаргул, кани худат бизан, бо шавқ хитоб кард Идрис. акнун навбати гап ба шумо расид, бо итоб гуфт Шакаргул, ки аз ранҷидани зеварой пай бурда буд. не азизам, гапи ману ту ҳамеша бенавбат аст, зуд ҷавоб дод Идрис. дар ҷое ки ману ту бошем, дигарон гап зада чӣ кор мекунанд? аз ин гуфтугӯ бисёриҳо пиқ-пиқ хандиданд. фақат Малика як оҳи ниҳоние кашиду дар дилаш пас ба мани шумтоле ҳеҷ гоҳ навбат намерасад гуфта монд. Шакаргул бо шаст доира мезад, вале азбаски Нусратхоҷа ҳоло абрувони ғулиашро чин карда қавоқ андохта буд, рӯи шодиёнаи сайл хеле паст шуда тораф хунук мешуд. Идрис ҳам инро ҳис карду бо овози баланд «Раис, ёр-ёр ҳам хонем?» гуфта пурсид. Нусратхоҷа ин шӯхиро масхара пиндошта ба сӯи Идрис бад-бад нигоҳ карду хомӯш лаҷоми сиёҳмушкинро ҷунбонда ба сӯи роҳи калон ҳай кард. амаки Ҷамолбек низ аз дунболи ӯ ба абраш чӯҳ-чӯҳ гӯён аробаро ба роҳ даровард. сипас мардони дигар харакиву пиёда равон шуданд. диловару Идрис ҳам аз қафо паҳлӯ ба паҳлӯ пиёда қадам мезаданд. Идрис аз хомӯшии Диловар дилтанг шуда пурсид: чӣ гап шуд? ҳеҷ гап не, заҳрхандае кард Диловар. раис ягон чиз гуфт? Не, ҳам ту худам. Идрис дид ки Диловар майли гапзанӣ надорад, ноилоҷ хомӯш монд. дар участкаи Октябр тантана калон буд. садои карнаю сурнай хеле аз дур шунида мешуд. аз тамоми колхозҳои гирду атроф бо аробаҳои бисёр ва савораву пиёда мардум ғун мешуданд. занону духтарон либосҳои идона пӯшида худро чун арӯсон ороста буданд. бачагон ба чаҳор тараф давида шӯхиву бозӣ мекарданд. дар растаи калону дарозе магазинҳои сайёр ва ҳар гуна дуконҳои давлатӣ, либосворӣ, пӯяфзол, қанду ҳалво, набот ва дигар чизҳо мефурӯхтанд. дар як тараф дегҳои калони палаву шӯрбӯ меҷӯшид. дар тарафи дигар сихкабобу бамазанахӯд тайёр буд. хулоса сайли ҳақиқӣ, шодиёнаи калон барпо гашта буд. Нусратхоҷа аз асп фар омаду лаҷоми сиёҳмушкин ва қамчини дасташро ба Диловар дода гуфт: аз аспу ароба ва одамон худатон бохабар бошед. ман ба назди хоҷаинҳо меравам.
диловар лаҷому қамчин дар даст як лаҳза аз қафои Нусратхоҷа нигоҳ карда истоду баъд ба Идрису амаки Ҷамолбек рӯ овард, ки чӣ бояд кард. онҳо бо маслиҳат занону бачаҳоро аз ароба фароварда, ароба ва аспҳоро аз роҳ дуртар бурданду абрашро аз ароба кушода, ҳарду аспро ба як бутазори наздик бастанд. Идрису Розиқ посбони аспу ароба таъин шуданд. бояд ки ба навбат қараволӣ мекунанд. ҳамаи дигарон ба сайру гашт рафтанд. Диловару амаки Ҷамолбек ҳамроҳи занону бачаҳо магазину дуконҳои растаи дарозро аз як сар тамошо карда, хеле либосворию ширинӣ харида, акнун сихкабоб хӯрданӣ буданд, ки аз пеш Умархон дучор омад. ӯ бо диловару амаки Ҷамолбек оғӯш ба оғӯш гирифта, вохӯриву пурсупос карда, баъд диловарро ба канортар кашид. ман шуморо кофта гашта будам, гуфт ӯ. рафиқ Дониёров сурох карданд, ёфта биё гуфтанд. чӣ гап будааст? Бо тааҷҷуб пурсид диловар, ки боиси сурох кардани котиби райкомро намедонист. ҳа, шояд шумо аз ҳама гап бехабар бошед, гуфт Умархон ва ба чашмони диловар санҷишкорона нигоҳ дохта пурсид. Нусратхоҷа ба шумо ҳеҷ чиз нагуфта буд? Неку чӣ мегуфт? Тааҷҷубона диловар аз аввала ҳам бештар шуд. ин тавр бошад, табрик мекунам, гуфт Умархон дасти диловарро сахт фишурда. шуморо райком ва комиҷроия ба раисии колхози Меҳнатобод тавсия карданд. барои чӣ? Нусратхоҷаро чӣ кор кардед? Гуфт диловар, ки аз ин хабари ғайри чашмдошти Умархон дар ҳайрату ташвиш монда буд. Нусратхоҷа раиси шуро шуд, фаҳмонд Умархон. барои ҳамин ба ҷои ӯ шуморо муносиб донистанд. лекин директори МТС норозӣ. Игор Степанович шуморо ба МТС гирифтанӣ будааст. эҳтимол норозигии Рафиқ Фадеев сабаби дигар ҳам доштагист. Хайлолуд, гуфт диловар. шояд ки ба раисии колхоз дигар касоне аз ман беҳтар ёфт шаванд. ман ба ҳар ҳол ҳанӯз дар ин ҷо одами нав ҳастам. мон ин гапҳоро, гуфт Умархон. аз дудилагии диловар қаҳраш омада ба туту гузашт. бисёр нози беҷо накун, Дониёров меранҷад. онҳо ҳама туро собиқ коргар, аз вай ташкилотчии хуб мебарояд гуфта, ба вазифаи масъулиятнок лоиқ донистаанд. ин боварии калон аст. диловар хомӯш суханони агрономро мулоҳиза мекард. албатта ӯ ба қадри ин боварӣ мерасад. ӯ нозу нуз накардааст. фақат ҳамин қадараш аст, ки ӯ худро ҳаргиз ба ҷои Нусратхоҷа тасаввур карда наметавонист. хуб, рафтем. онҳо ба мо мунтазир нишастаанд. ҳозир митинг сар мешавад, гуфт Умархон. диловар ба назди амаки Ҷамолбеку занаш омада гуфт, ки ӯро калонҳо ҷеғ задаанд. сихкабобро акнун худашон хӯранд. амаки Ҷамолбек ба Умархон рӯ оварда, хайр шумо монед, гуфт. вале Умархон низ узр овард, ки бояд ҳамроҳи диловар равад. адолат дар дилаш боз маро партофта меравад, гуфта аз диловар сахт ранҷид ва даме ки диловар ба вай узромез нигоҳ мекард, ӯ зуд ба дигар су рӯ тофта, тавре вонамуд кард, ки шавҳарашро намебинад ва намешунавад. адолат, ман мумкин тез гашта меоям. беҷуръатона ҳар калимаро санҷида санҷида гуфт диловар. рафтан гиред, ман ба шумо чӣ кор дорам? Бо итоб ҷавоб дод адолат. диловар дилаш фушурда шуда як нафаси вазнине кашиду бо сари хам аз қафои Умархон рафт. онҳо ба зери соботи навсохти рӯи ҳавлии идораи колхози Октябр омаданд, ки он ҷо болои кати дарози чӯбин Бурҳон Дониёров, Урунов, Акмалзода, Фадеев ва боз 5-6 нафар раисони колхозҳои тобеи шӯрои нав чой нӯшида менишастанд. раиси колхози Октябр Қодиров ба гирди калонҳо парвона шуда, ҳар лаҳза бо баҳонаи чойдиҳӣ аз ҷо бархоста гаштаю баргашта таъзим мекард. ин марди пақанаи муғамбир
умархону диловарро низ аз рӯи одати худ хуш омадед гуфта таъзимкунон пешвоз гирифт. ҳа, диловар, бо самимияти рӯи хандон даст дароз кард. Директори МТС: Нусратхоҷаву Урунов ҳаргиз туро ба ман додан намехоҳанд. Ҳоло маълум шуд, ки Рафиқ Дониёров ҳам тарафдори онҳо будааст. Шумо хеле дер кардед, Игор Степанович, хандида гуфт Дониёров. Модом ки диловар ба МТС зарур будааст, шумо ба ман барвақттар гап мезадед. Шояд он вақт ман тарафдори шумо мешудам. Не, Бурҳон Дониёрович, шумо маро фанд дода наметавонед, гуфт Фадеев бо ангушташ таъкид карда. Ман аз планҳои шумо ҳам хабардор будам. Шумо диловарро ба Душанбе ба хондан фиристоданӣ будед. Ин кас маро тарафдорӣ мекарданд. Акнун ки зарур шуд, ба раисии ӯ розӣ ҳастед. Хайр, чӣ фарқ дорад? Муросоҷӯёна гуфт котиби райком. Диловар ҳамчун раиси колхоз ҳам ба кори МТС ёрӣ медиҳад. Шумо ҳоло беҳтар, ки барои ба сафи партия даромадани ӯ мадад расонеду баъд ба ҳисоби ташкилоти партиявӣ худ гиред. Он тарафи корро баъд худатон медонед. Аз ин маслиҳати дӯстона Фадеев хурсанд шуда: ман бовар дорам, ки Умархону Нусратхоҷа худи пагоҳ барои ба сафи партия қабул шудани диловар тавсия менависанд. ӯ ба Умархону Нусратхоҷа як нигоҳ карда розигии онҳоро пурсид. Ҳарду низ сар ҷунбонида таклифи Фадеевро маъқул шумориданд. Як тавсияро худатон диҳед, гуфт котиби райком. Албатта, ман диловарро аз дилу ҷон ба сафи большевикон тавсия мекунам, бо тантана гуфт Игор Степанович ва шӯхиомез илова кард. Алалхусус дар шароити ҳозира, ки бо ҳамин роҳ диловарро ба МТС кашидан осонтар аст. яъне ки шумо аввал манфиатҳои шахсии худро дар назар дошта ин корро мекунед. луқма партофт Урунов, ки то ҳанӯз бо виқор ба болиш такя карда чой менӯшид. Бале, гуфт Фадеев аз луқмаи сӯзандори Урунов хушҳолтар шуда. ҷанобашон дар ин масъалаҳо хеле бориксанҷ ҳастанд. лекин азбаски манфиатҳои шахсии банда ҳамеша ба манфиати давлат маҳкам пайванд аст, ман аз муборизаи худ барои манфиати шахсиам ба ҳеҷ ваҷҳ даст намекашам. ин изҳороти шумо хеле аҷиб аст, Рафиқ Фадеев, гуфт Урунов як ҷунбида ба болиш дурусттар такя карда. ман метарсам, ки шумо ба ин баёноти партиявии худ ақидаи дигар бепартиявиёнро. ӯ ба сӯи диловар як нигоҳ андохта давом намуд. Вайрон накунед. Тасаввур кунед, ки пагоҳ ҳамон мисли шумо манфиату ману давлат як аст гуфта фақат барои манфиати шахсии худ кушанд, баъд чӣ мешавад? Ба фикрам шумо хатои ҷиддии сиёсӣ содир кардед. Ана халос, гуфт Игор Степанович, дастҳояшро ба ду тараф ёзонду гарданашро дароз карда. Фадеев зиёнкор. Фадеев манфиати шахсиашро аз манфиати ҷамъият пеш мебинад. Ҳамин тавр? Оре, ҳамин тавр, хунсардона тасдиқ кард Урунов. Ин хел бошад, масъала барои муҳокимаи бюрои райком пухта аст гӯ. Фадеев саволомез ба Дониёров нигоҳ кард. Чеҳраи котиби райком ниҳоят ҷиддӣ буд. Вай аз муноқишаи бемавриде, ки Урунов сар кард, қатъиян норозӣ ва зиёда аз ин дар ташвиш буд, ки ин муноқиша ба оқибатҳои бад бурданаш мумкин аст. Бинобар ҳамин ӯ ҳозир дар фикри он буд, ки бо чӣ тадбир пеши ин муноқишаро гираду ҳарду рақибро каме осуда кунад. То бюрои райком ин ҷо корҳои зарур аст. Рафиқон, гуфт ӯ бо тамкин, мардум моро мунтазир. Мо бояд ҳоло ба халқ таъсис ёфтани шӯрои ҷамоати навро эълон кунем. Ба фикрам маҷлисро шумо мекушоед. Ба Урунов муроҷиат кард котиби райком. Лозим аст, ки баъд аз шинос кардани шумо худи раиси шӯро ҳам як нутқи мухтасар кунад. Ба Нусратхоҷа рӯ овард Дониёров.
нутқи раиси шуро тайёр. бо димоғе гирифта гуфт Урунов: мо бо ҳам маслиҳат карда будем. бисёр нағз, гуфт котиби райком ва каме андешида ба Урунову Фадеев маслиҳатомез илова намуд: агар шумоён лозим донед, Диловар ҳам аз номи колхозчиён як сухани табрикӣ кунад бад намешуд. Урунов чизе нагуфта ба Нусратхоҷа нигоҳ кард. Мехост пурсад, ки бо ту маслиҳат карда буд? Нусратхоҷа аз ин таклифи ногаҳонии котиби райком гаранг шуда намедонист ҳа гӯяд ё на. таклиф маъқул, тарафдорӣ кард директори МТС ва ба Диловари зери обу арақ монда дӯстона чашмак зада гуфт: вай бояд имрӯз шӯрнокии коргарро нишон диҳад. Диловар мақсади ҷеғ задани Дониёровро акнун фаҳмида, фикр мекард, ки дар маҷлис чӣ гӯяд. Вай агарчи вақтҳои дар истгоҳи Тошканд кор карданаш дар бисёр маҷлиси митингҳои коргарон иштирок карда буд, вале ягон бор худаш дар маҷлис баромад накардааст. аз ҳамин сабаб ҳоло ба ҳаяҷону ташвиш монд. Мехост гӯяд, ки шояд ягон касе аз ман беҳтар ёфт шавад, лекин боз танбеҳи Умархон ба ёдаш расиду забонашро газида монд. туро собиқ коргар гуфта? бале, ӯ собиқ коргар аст ва дар дил ҳамеша ғурури коргарӣ дорад. пас масъулияти ӯ калон аст. рафиқ Акмалзода ҳам сухан мекунанд? Пурсид Дониёров. Не, гулӯ афшонда бо овози хирӣ гуфт Акмалзода. гулӯи ман дард кардааст. барои ҳамин узр. ҳама гапро аз ҷониби ман ҳам худатон мегӯед. ихтиёратон, дарди гулӯ бошед, маҷбур намекунем, гуфт Дониёров. Акмалзода аз ҷои нишасташ каме поёнтар ғеҷида ба Диловар наздик шуду қариб пичиростзанон пурсид: ба ҳоид нағз рафта омадед? ҳо, рафта омадем, гуфт Диловар, ки хаёлаш ба нутқи табрикӣ банд буд. Нусратхоҷа ба мо таъриф кард, ки муҳоҷири бисёре ёфта овардед, гуфт боз Акмалзода, пенснеи худро аз хичаки бинияш гирифта, шишаҳояшро ба рӯймолчааш пок карда: Ҳамдамовро дидед? гуфта пурсид. дидам. мактуби маро додед? додам, маънидорона гуфт Диловар. гуфтанд, ки худашон ба номи шумову Урунов хат мекунад. ҳа, дуруст, гуфт Акмалзода, аз нав пенснеро ба хачаки бинияш часпонда. Диловар нахост, ки аз хусуси он моҷарое, ки дар қабулгоҳи Ҳамдамов рӯй дода буд, нақл кунад. алалхусус ҳозир фурсати ин гап набуд. Дониёров ва Урунов аллакай аз ҷо хеста буданд. боби 12. дар майдони васеъ, ки аз хору хас тоза кардаанд, зану марди бисёре ҷамъ омада буд. бачаҳои хурдсор дар бағали модаронашон, калонтарҳояш бошад дар зонои падарон ё ин ки дар паҳлӯяшон менишастанд. Диловар, ки дар хараки дарози паси мизи матои сурхпӯш дар миёни Нусратхоҷа ва Қодиров менишаст, аз байни занону духтарони дар поён нишаста адолатро ҷустуҷӯ мекард. адолат дар масофаи хеле дур дар қафои марди шонапаҳни бадбуруд Зокирҷонро дар бағалаш гирифта менишаст ва ӯ низ ҳар замон ба ҳар тараф нигоҳ мекард. маълум, ки Диловарро меҷуст. ниҳоят чашмони онҳо бо ҳам вохӯрду Адолат ҳайрон шуд, ки чаро Диловар ба назди вай наомада ба паҳлӯи Нусратхоҷа ва он марди пақанаи хунукрӯ рафта нишастааст. вай ҳатто хост, ки даст бардошта Диловарро ба сӯи худ ишорат кунад. ман ин ҷоям, ту ҳам биё гӯяд. вале ин тавр накард. чашмаш ба нохост бо чашмони чун чашми гурги Нусратхоҷа бархӯрду тарсида ҳаросида сарашро хам намуд. фурсате пас, вақте ки дубора сар бардошта нигоҳ кард, боз чашмаш ба чашми Нусратхоҷа бархӯрд. Адолат пай бурд, ки раис аз вай чашм намеканад ва табассум намуд.
ҳам ту беихтиёр табассум намуд, балки аз бешармии мардаки гурусначашм хандааш омад. аммо Нусратхоҷа табассуми ӯро тӯҳфаи ширини дилбарона пиндошта ба таври худ лаззат мебурд. оҳиста оҳиста ром мешавад, аз дил мегузаронид ӯ. фақат сабру бардошт лозим. лекин кани он сабру қарор. беҳуда нест ки бузургон сабр дар дили ошиқ чун об дар ғирбол гуфтаанд. адолат дид ки Нусратхоҷа бе ҳеҷ шарму ҳаё ӯро хӯрам гуфта нишастааст. қаҳраш омада абрӯ чин кард. ин мардаки берӯ аз ман чӣ мехоста бошад? Бо ғазаб фикр мекард ӯ. чашми туро бод хӯрад. охир ту зан дорӣ кӯ. боз чаро ба зани дигар кас чашм духтаӣ? ӯ дар ин ҳолати барояш ногувор гӯё мададе ҷуста ба Диловар нигоҳ кард. вале Диловар ҳоло дар фикри адолат набуд. чашмони вай ба минбар духта шуда ба чӣ хаёле рафта буд. аз минбар Урунов бо тантана қарори комиҷроияи раёнро дар бораи таъсис кардани шӯрои ҷамоати Октябр хонда буд ки мардум дуру дароз чапак заданд. Диловар аз мавҷи кафзании одамон як қад парида лаҳзае ба худ омаду чапак заду боз ба Урунов зеҳ монда ба хаёл рафт. вай дар минбар чӣ хел даст ёзондан, чӣ тавр аз зери мӯйлаб лабханди зебанда намудан ва зуд мижа заданҳои Уруновро дида, ӯро ба он Урунови дар ёдаш нақшбаста, гаштаю баргашта муқоиса мекард. вай ҳоло дигар шубҳае надошт ки ин ҳамон Урунов аст. бале, тирамоҳи соли 27-ум коргарони роҳи оҳани Тошканд худи ҳамин Уруновро шарманда карда аз минбар ронда буданд. аҷабо, коргарон он вақт ӯро тростисикичии ашадӣ гуфтаанд. ба суханаш гӯш накарданду аммо имрӯз мардум ба вай чапак мезананд. маълум мешавад ки вай ислоҳ шудааст ё ки ба рӯяш дурусттар ниқоб пӯшидааст. ба ҳар ҳол бисёриҳо ӯро нашинохтаанд. имрӯз вай аз дигарон хатои сиёсӣ меёбад ва ҳама сабақ медиҳад. Донёров ӯро дуруст мешинохта бошад, бо шубҳа фикр мекард Диловар. агар шиносад, чаро ӯро фош намекунад? чаро бо вай муросо карда мегардад? метарсад? аз кӣ ва чаро? охир вай худаш котиби райком аст кӯ? не, ӯ гузаштаи ҷаноби Уруновро намедонад. лекин гузаштаи ӯро донистани Донёров ба ҳар ҳол хуб мешуд. агар Диловар гӯяд бовар мекарда бошад, шояд ки бовар кунад. охир болшевикон ҳамеша ба сухани коргар бовар мекунанд кӯ. Диловар ҳам коргар аст. аммо дилаш мисли пешина дили коргар аст. он чӣ ки аз коргарон омӯхта буд, магар зуд фаромӯш мешавад? ҳаргиз не. пас чун коргарон чӣ ки дар бораи Урунов медонад, бояд ба Донёров нақл кунад. боз мавҷи кафзании мардум риштаи хаёлоти Диловарро канд. Урунов раиси шӯрои навро ба аҳли маҷлис шиносо мекард ва Нусратхоҷа бархоста таъзим намуд. баъд сухан ба Нусратхоҷа дода шуд. мардум дубора чапак зада ӯро табрик мекарданд. Нусратхоҷа ки аз таърифҳои бебаркаши Урунов болида гул шукуфта буд, дар минбар чун домоди нав сар хам карда меистод. дар ҳамин як лаҳза ӯ ба назари Адолат низ хеле ҷавон ва хеле дилкаш намуд. Адолат акнун аз сарзанишҳои пешинаи худ даронакӣ ҳиҷолат кашида, то ба ногӯшаш сурх шуда рафт. вай ҳатто бешармии пешинаи Нусратхоҷаро дар дилаш сафед мекард. албатта зеварой лоиқи вай недия, мегуфт ӯ худ ба худ. барои ҳамин бечора ба зани дигарон ҳасад мебурдагист. Нусратхоҷа аз минбар ба комиҷроияи раён ки раисаш Рафиқ Урунов мебошад ва ба халқ миннатдории бисёре изҳор карда ваъда дод ки аз дилу ҷон хизмат мекунад. баъд Урунов ба раиси колхози Октябр
рафиқ Қодиров сухан дода буд, ки Дониёров ба қафо хам шуда оҳиста Диловарро огоҳ кард, ки баъди ҳамин ту мебароӣ. рафиқ Қодиров номи худро аз забони Урунов шунида буд, ки ҷаста бархосту ба сӯи минбар давид. вале азбаски даҳонаш пури нос буд, зуд ба қафо баргашт. вай акнун ҳайрон буд, ки носи даҳонашро ба куҷо туф кунад. ба калапуш аз поён садо дод касе. Диловар овози Идрисро шунида, ӯро аз байни халқ кофта ёфта, ки чапакзанон қоқ-қоқ механдид. марди пақана ночор маслиҳати Идрисро маъқул шуморида, аз сар калапуши чиркинашро гирифту ба дарунаш туф кард. ва акнун намедонист, ки калапуши чаҳорқадро чӣ кор кунад. ба кисса зан, ба кисса, боз маслиҳат медод Идрис. марди пақана ин маслиҳатро низ қабул карда, калапуши чаҳорқадро ба бағалкиссаи чакманаш зада буд, ки қаҳқаҳаи мардум ба фалак печид. аммо рафиқ Қодиров баъди ҳамин қадар хандаи мардум низ худро заррае гум накарда, ба сари минбар омаду ба таърифу тавсифи Урунов ва Нусратхоҷа даромад. ӯ махсусан таърифи Уруновро чунон дароз кард, ки аз поён Идрис дилгир шуда, боз як нос занед, гуфт. мардум аз нав қаҳқаҳ хандида гузаштанд. Урунов дид, ки дигар аз таърифи Қодиров фоида несту шармандагии бисёр мешавад. акнун бас кун гуфта луқма дод. хуб раис, гуфт Қодиров, аммо аз минбар таърифи Уруновро аз аввала ҳам зиёд кардан гирифт. ман ба ту чӣ гуфтам? Оташин шуда бонг зад Урунов. шим ба ҷояд. марди пақана боз хуб раис гуфту, лекин аз минбар ҳанӯз фаромадан намехост. номи шумо аз ҳамин рӯз хуб раис шавад, шинед акнун. аз поён фарёд зад Идрис. халоиқ бо шавқ чапак заданд. дар як дам хуб раис вирди забонҳо гашту лақаби Қодиров шуда часпид. ниҳоят хуб раис ҳам маҷбур шуд, ки нутқи худро кӯтоҳ карда онро бо чунин сухан ба поён расонад. дар охир ман ҳаминро гуфтаниам, ки Нусратхоҷа ҳамеша аз Урунов ибрат бигирад. офарин хуб раис, гуфт Идрис. Урунов барои он ки хандаву доду фарёди мардумро пахш кунад, зуд эълон кард, ки сухан ба намояндаи колхози Меҳнатобод Рафиқ Диловар Мирзоев дода мешавад. Диловар дар минбар як лаҳза бо тамкин истода, хомӯшии аҳли маҷлисро мунтазир шуд. сипас аз рӯи анъана рафиқон гуфта сар карда буд, ки ҳама гапҳои пеш фикр кардааш фаромӯш шуданду ба забонаш суханҳои дигар, суханҳои самимие, ки аз дилаш озод мебаромаданд, омадан гирифт. баъзеҳо дар ин ҷо ҳокимияти шӯро гуфта, бо таърифу хушомадгӯии шахсҳои алоҳида вақти моро беҳуда гирифтанд. лекин дӯстони азиз, ҳокимияти шӯро аз Нусратхоҷаву Уруновҳо иборат нест. ҳокимияти шӯро ин ҳокимияти коргару деҳқон аст ва он ҳамеша ба синфи коргар ва деҳқон такя мекунад. аз шунидани ин суханони бурро ва фаҳмои Диловар рангу рӯи Урунов ва Нусратхоҷа парида, забон газида монданд. Акмалзода низ асабонии пенсияи худро ба хачаки бинияш сахт зер мекард. аммо Умархону Дониёров дар дил шоду мамнун буданд, ки онҳо дар баҳо додан ба Диловар хато накарданд. Диловар коргари ҳақиқӣ будааст. Игор Степанович гапҳои Диловарро бо мароқи махсус мешунид ва то рафт чашмонаш дурахшида ба нотиқ муҳаббаташ зиёд мешуд. шӯрои ҷамоати мо ҳанӯз бо ҳарорат давом мекард. Диловар мисли як оилаи ҳокимияти шӯро мебошад. яъне агар мо оилаи худро мустаҳкамтар кунем, ҳокимияти коргару деҳқон низ мустаҳкам мешавад. Урунов аз киссааш рӯймолча бароварда арақи пешониашро пок кард ва ба сӯи Нусратхоҷа бо қавоқи гирифта нигоҳе партофт. мехост гӯяд, ки
кадри таърифиятро акнун шинохтӣ, дар оянда ҳушёр шав, қабри туро меканад. ба адолат чунин намуд, ки Нусратхуҷаву он марди пақана диловарро бо чашмони сурох карданӣ ҳастанд. марди шонапаҳни бадбуруди дар пешаш нишаста ҳам муштҳояшро гиреҳ карда ба ғазаб меомад. аз дидани ин ҳол дили адолатро ваҳм зер кард. вай мехост, ки диловар зудтар бас кунад, то ки ягон фалокате рӯй надиҳад. барои чӣ вай аз пеши ман рафт, фикр мекард адолат. агар ҳамроҳи Умархон намерафт, балки ҳеҷ гап намешуд. аммо диловар ҳанӯз дар минбар буд. асоси ҳукумати шӯро дӯстӣ ва ҳамкории коргару деҳқон аст. коргарон ба мо трактор, ҳар хел мошин ва молҳои саноатӣ мефиристонанд. мо бошем пахта медиҳем. пахтаи мо барои ривоҷ додани саноати мамлакат бисёр зарур аст, рафиқон. аз ҳамин сабаб агар мо деҳқонон аз сидқи дил хоҳем, ки ҳокимияти шӯро мустаҳкам шавад, бояд ки нағзтар кор кунем ва ба давлат бисёртар пахта диҳем. диловар нутқашро ба поён расониду дар зери кафзаниҳои пурмавҷи аҳли маҷлис ба ҷояш омада нишастанӣ буд, ки Игор Степанович дастони дарозашро ба сӯи вай ёзонида кани биё гуфт. онҳо дастони ҳамдигарро сахтакак фушурданд. вақте ки сухан ба котиби райком дода шуд, аз нав садои кафзанӣ авҷ гирифт. Бурҳон Дониёров, марди пурдидаву пурдон, бо салобат ба минбар омада, лаҳзаи аҳли маҷлисро аз назар гузаронида, баъд бо тамкин ба гап даромад. рафиқон, ман ҳозир чеҳраҳои хандону хурӯшони шуморо дида, рӯзҳои мушкили муҳосираи душанберо дар тирамоҳи зимистони соли 1921 ба хотир овардам. дар он рӯзҳои пурдаҳшат, ки лашкари 10,000 нафараи босмачиён бо сардории Анварпошо ва Иброҳимбек гарнизони моро аз ҳар тараф печонида, бо гуруснагию ташнагӣ таслим кардан мехостанд, мо аскарони сурх орзу мекардем, ки тезтар босмачиёнро торумор кунему ва зиндагонии осоишта сар кунем. нону ғалларо фаровон гардондем, то ки шиками камбағалон сер шаваду тани халқ бутун бошад. мо бо ҳамин мақсад ба дастамон ярох гирифта, барои барқарор кардани ҳокимияти шӯро дар Тоҷикистон бо босмачиён ва дигар душманони дохиливу хориҷӣ мубориза мебурдем. ва дар ин мубориза барои ҳаёту мамот бисёр фарзандони хуби халқи мо қурбон шуданд. ниҳоят мо дар ҷанги гражданӣ ғолиб омада соҳиби ҳокимият шудем. лекин набояд фаромӯш кард, ки душманҳои дохилӣ ва хориҷии мо ҳанӯз тамоман барҳам нахӯрдаанд. онҳо ҳоло мағлуб шуда бошанд ҳам, аз нияти нест кардани ҳокимияти шӯро ҳанӯз даст накашидаанд. онҳо ба мо пинҳонӣ кина мепарваранд ва қувва ҷамъ карда барои ҳуҷуми рӯйрост пайт мекобанд. бинобар ҳамин, доҳии мо Владимир Илич Ленин моро сари вақт огоҳонида гуфта буд, ки ҳокимиятро ба даст гирифтан осон нест ва ӯро идора карда тавонистан низ лозим. мову шумо, рафиқон, имрӯз соҳиби ҳокимият мебошем. ҳокимияти шӯро, яъне ки ҳокимияти худи мо. лекин чӣ хеле ки Ленин мегӯяд, ҳокимиятро идора карда тавонистан лозим. дар назди мову шумо имрӯз ана ҳамин хел вазифаи мураккаб ва душвор истодааст. агар мо деҳқонони тоҷик саноати ватанамонро бо пахтаи наҳви аълои маҳиннах таъмин гардонем, бо ҳамин дар мустаҳкам кардани ҳокимияти шӯро ҳиссаи арзандае мегузорем. сода карда гӯям, имрӯз мубориза барои пахтаи вахш, мубориза барои мустаҳкам кардани ҳокимияти шӯрост. ҳар сентнер пахтаи мо зарбаи обдоре ба душман мешавад. аҳли маҷлис ин шиёри котиби райкомро бо кафзании ғулғуладор маъқул шумориданд.
дониёров аз фурсат истифода бурда ба дафтарчаи худ як назар андохт, ки он ҷо баъд аз тезиси иқтидори иқтисодӣ боз ду масъала ҳушёрии синфӣ ва корҳои ташкилӣ қайд шуда буд. дигар масъалаи муҳим ин ки рафиқон гуфта давом намуд нутиқ. мо бояд дӯсту душмани худро шиносем, яъне ҳушёрии синфӣ дошта бошем. рост, дуруст, аз поён садо дод касе. умархону диловар овози шиносро дида дар миёни мардум амаки Мирзохолро диданд, ки нимхез шуда даст бардошта буд. шумо ягон чиз гуфтанӣ ҳастед? пурсид аз ӯ Дониёров. ҳа, ман як сухан карданӣ, гуфт марди деҳқон аз ҷо бархост. ту додар гапи ҳақро задӣ. дӯсту душманро шинохтан дар кор. аммо баъзе душманҳо дар байни шумо худро дӯст нишон дода гаштаанд. Урунов гапи Мирзохолро зуд бурид. суханатро бад мегӯӣ, бишин дар ҷоят. ана дидед, онҳо маро ҳатто гапзанӣ намемонанд, гуфт Мирзохол. аҳли маҷлис як ба ҷунбиш омада ҳама ба сӯи Урунов чашм дохтанд. аз ин ҳол Уруновро воҳима зер карда буд. ӯ ба Мирзохол дуғ зада гуфт: ин ҷо ба ту чойхонаи бозор не ки лақидан гирӣ. дар маҷлис ҳар кас ба навбат гап мезанад. хайр додар, ман беодобӣ карда бошам, мебахшед. ба Дониёров муроҷиат карда узр хост Мирзохол. не, ҳоҷати узр нест, марҳамат гапатонро гӯед, гуфт котиби райком. майлаш додар, ман гапамро баъд ба худат мегӯям, ба ҷояш нишаст Мирзохол. аз ин ҳол Урунову Нусратхоҷа бештар ба ташвиш афтоданд. вай мардак чӣ гуфтан мехост? ӯ душман гуфта киро дар назар дорад? ӯ бояд аз ягон сир бохабар бошад. Урунов навъе карда мардуми ба хуруш омадаро каме осуда гардониду ба Дониёрови дар минбар хомӯшмонда рӯ овард, ки давом диҳад. котиби райком гӯё ки ҳеҷ воқеае рӯй надода бошад, оромона дар хусуси зуртар кардани ҳушёрии синфии колхозчиён, беҳтар кардани корҳои ташкилӣ ва интизоми меҳнат дар колхозҳо гап мезад. лекин Урунов дигар тоқати дар маҷлис истодан надошт. ӯ мунтазири он лаҳзае буд, ки котиби райком суханашро тамом кунаду вай маҷлисро пӯшида эълом намояд. сараш дард мекард. мехост, ки зудтар аз ин мардуми ҳангоматалаб ба ҷое гурезад. Урунов хуб мефаҳмид, ки ин маҷлис барои вай шикасти сахт буда, мавқеи Дониёровро мустаҳкамтар, тарафдорони фаъоли ӯро зиёдтар мекунад. Дониёров ва тарафдорони ӯ халқро ба ҳушёрии синфӣ даъват мекунанд. дӯсту душманро шиносем мегӯянд. ҳамаи ин чӣ маъно дорад? Дониёров халқро барои фошкунӣ ва ҳуҷуми Урунов тайёр мекунад? бале, вазъият ҳамин тавр аст. Урунов ғарқи ҳамин андешаҳо буд, ки садои кафзании мардум баланд шуд. Дониёров суханашро ба поён расонида аз минбар мефаромад. Урунов бошад аз ҷо бархосту маҷлисро пӯшида эълон кард: